Салом, Ахбори Озодӣ аст ва дар студия ман Хиромон Бақозода. Сархати хабарҳо аз ин қарор аст. Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон кодекси нави андозро қабул кард. Ҳаҷми андоз барои соҳибкорон кам мешавад. Аз мардуми оддӣ чӣ? Дар баробари ин меъёри андоз аз даромади шахсони воқеӣ аз ҷои кори асосӣ аз 13 то 12% коҳиш дода шуд. Дастрасӣ ба барқ дар Тоҷикистон маҳдуд мемонад. Хабарнигорони Радиои Озодӣ корҳои профилактикиву таъмирии мақомотро санҷиданд. Чақчақ мекунанду баъд мегӯянд, ки хай, мо ҳамин ҳисоби шод шумо кам мекунем, шумоам ҳаққи мо дода меистед. Толибон ба мардум амр доданд, ки асъори хориҷӣ ба мисли доллару евро истифода накунанд, вагарна ҷазо мегиранд. Дар Тоҷикистон кодекси наву таҳриршудаи андоз қабул шуд, ки зоҳиран камбудиҳои кодекси пешинро ба инобат гирифтааст. Дар муаррифии санади нав дар Маҷлиси намояндагон гуфта шуд, ки шумор ва ҳаҷми умумии андозҳо акнун камтар мешавад. Ин чизе буд, ки солиёни дароз соҳибкорону иқтисодшиносони зиёд дар борааш мегуфтанд. Барот Юсуфӣ чуну чароҳои кодекси нави андозро таҳқиқ кард. Парлумони Тоҷикистон бо ворид кардани тағйирот ба кодекси андоз шумораи умумии молиёт ё андозро аз 10 ба 7 намуд коҳиш дод. Як навгоние, ки метавонад барои корфармоён дар Тоҷикистон хабари хуб бошад, коҳиши андози ҳифзи иҷтимоӣ мебошад. То имрӯз корфармоён дар Тоҷикистон барои ҳар корманд ба андозаи 25 дарсади маош ба буҷа молиёти ҳифзи иҷтимоӣ медоданд. Дар кодекси нав меъёри он 20% пешбинӣ шудааст. Бо роҳи хориҷ намудани андоз аз истифодабарандагони роҳҳои автомобилгард ва муттаҳид намудани андозҳои бо ҳам алоқаманд аз 10 намуд ба ҳафт намуд кам карда шуд. Дар баробари ин меъёри андоз аз даромади шахсони воқеӣ аз ҷои кори асосӣ аз 13 то 12% коҳиш дода шуд. Саидҷаъфар Усмонзода, вакили парлумон ва раиси Ҳизби Демократи Тоҷикистон, зимни баҳси ин мавзӯъ пешниҳод кард, ки масъалаи бархе корхонаҳои бузурге, ки аз имтиёзҳои андозӣ бархурдоранд, баррасӣ шаванд. Мо дар солҳои пешин якчанд корхонаҳо, ширкатҳоро аз андозбандӣ, пардохтҳо озод кардем. Хуб, онҳо ҳам шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. Якчанд сол пеш ковид набуд ва давлат иқтидор дошт, метонист, масалан, як лутфу марҳамати нисбати истеҳсолкунандагон ва дигар ширкатҳо, хуб, иброз кунад, шароит диҳад. Ва имрӯз хуб мешуд, ки Вазорати молия анамин рӯйхатро як бор дигар баррасӣ мекарданд, ки имкон дорад, ки мо баъзе аз ин имтиёзҳоро бекор кунем барои баъзе корхонаҳо. Кодекси андозе, ки ҳоло амал мекунад, соли 2013 қабул шудааст ва бино ба сарбориҳои гаронаш ҳадафи танқидии соҳибкорон гашта, сол аз сол зарурати ислоҳи онро ба миён оварда буд. Аз ҷумла дар таҳқиқоти Paying Taxes 2019, яъне андозбандӣ дар соли 2019, ки 190 кишварро фаро гирифта буд, Тоҷикистон ба даҳгонаи кишварҳои дорои баландтарин сарбории молиётӣ ворид шуд. Ҳаҷми умумии андоз 67,3 дарсадро ташкил додааст, ки ин рақам нисбат ба нишондоди миёнаи андозҳо дар Осиёи Марказӣ ва Аврупои Шарқӣ, ки 32,8 дарсад аст, ду баробар бештар мебошад. Ҳудуди 70 дарсади буҷаи Тоҷикистон аз ҳисоби андоз пур мешавад. Нигарониҳо аз идомаи маҳдудияти интиқоли нерӯи барқ дар минтақаҳои Тоҷикистон рӯз ба рӯз афзоиш меёбад. Мақомот ҳамоно далели вуҷуди реҷаи таъмини барқ ба аҳолиро ба корҳои омодагиву таъмирӣ рабт медиҳанд, шарҳи бештар намедиҳанд. Хабарнигорони Радиои Озодӣ ба як маҳаллаи сераҳолӣ рафта, талош карданд бифаҳманд, ки то куҷо воқеан ҳам корҳои омодагӣ ба зимистон сабаби аслии маҳдуд шудани интиқоли нерӯи барқ шудааст. Маҳаллаи Фириштии шаҳри Ваҳдат. Сокинони ин маҳалла мисли дигар гӯшаҳои кишвар барқро бо маҳдудият мегиранд. Бебарқӣ боис шудааст, ки Умедҷон дигар аз маҳаллаи худ берун набарояд. Аробое ки электрики ман дорум, яъне ки қувваи барқ қатъи астай, ино пурра намегиранд, ака. Ино да камаш да 10 соат дар кора, ки масалан шаб мемонию саҳар ҳай мекунӣ, ака. Аз ҳамин сабаб дигар намерасона, ака, мара ҳамун чизе ки залолӣ, ки ман, яъне ки шахси аробаи хати равом, кори хидма бур кардум, биёем, намерасона, ака, ҳамин деҳада. Намояндагони барқи тоҷик далели қатъи нерӯи барқро ба ҷараёни корҳои таъмирию профилактикӣ рабт медиҳанд. Сокинони Фириштӣ мегӯянд, дар маҳалли онҳо чунин корҳоро мушоҳида накардаанд. Сокинон расидҳои пардохти ҳаққи нерӯи барқро нишон медиҳанд ва мегӯянд, ҳар моҳ пули барқро медиҳанд, вале онро бо маҳдудият мегиранд. Ҳар сари мо квитансия, яъне ки маълумотнома дорем, ака, ки масалан мо супоридем. Мо кӯшиш мекунем, ки қарздор набошем, ака. Мо колхозчием, ҳар дафъае ки мо бия мега 30 сум мешавад, 40 сум вобаста ба сӯхтортай, мо ҳамира метиҳем. Аз масъулони барқи тоҷик касе ҳозир нашуд ин мавзӯъро шарҳ диҳад. Як намояндаи ин ниҳод дар суҳбати бидуни сабт гуфт, корҳои профилактикиро асосан дар зеристгоҳҳои бузург мегузаронанд. Ин зеристгоҳи бузурги назди маҳаллаи Фириштӣ аст. Корҳои таъмирию барқарорӣ дар ин ҷо ҳам ба мушоҳида нарасид. Зеристгоҳ барқ дорад, вале дар манзили сокинони атроф барқ қатъ шудааст. Маҳаллаи Фириштӣ дар 15 километри шаҳри Душанбе ҷойгир буда, ҳудуди 3000 аҳолӣ дорад. Ин ягона маҳаллае нест, ки сокинонаш аз бебарқӣ шикоят доранд. Коршиносон бар ин назаранд, ки маҳдудияти барқ на ба корҳои таъмирию барқарорӣ, балки мудирияти нодуруст, талафот ва дуздии зиёди нерӯи барқ аст. Дуздии хеле зиёди барқ ҳам вуҷуд дорад. Агар шумо ба ҳамин маҳаллаҳое, ки дар он ҷо мардуми сердаромад зиндагӣ мекунанд, агар ба он ҷо даред, ҳамаи онҳо сауна доранд. Лекин ҳамаи онҳо бо мардуме, ки барои барқ пул ҷамъ мекунанд, забони яккардагӣ ҳастанд. Одатан онҳо мегӯянд, ака биё як чахчах кунем, чахчах мекунанду баъд мегӯянд, ки хай мо ҳамин ҳисоби шод шумо кам мекунем, шумо ҳам ҳаққи мо дода меистед. Чунин иддаоро дар идораи шабакаи тақсимоти барқ дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ беасос хонда, гуфтанд, қатъи нерӯи барқ воқеан ҳам ба корҳои барқарорию таъмир дахл дорад. Дар ин ниҳод гуфтанд, дар шабакаҳои барқи навоҳии тобеи марказ корҳои таъмирию барқарорӣ идома дорад ва шарҳи бештари мавзӯъро ба салоҳияти ширкати барқи тоҷик вогузор намуданд. Ин дар ҳолест, ки ҳамсӯҳбатони мо дар маҳаллаҳо мехоҳанд донанд, ки далели аслии қатъи нерӯи барқашон чист ва ин мушкил то кай идома меёбад. Алишер Зарифӣ, Шаҳлои Абдулло, Озодии, Душанбе. Ҳукумати Толибон рӯзи сешанбе эълон кард, дар Афғонистон истифода аз пулҳои хориҷӣ мисли доллару евро манъ аст. Ин қарори Толибон метавонад боиси варшикастагии иқтисоди кишвар шавад, чун баъди омадани ин гурӯҳ ба қудрат аҳволи иқтисод хеле бад шуд. Дар бораи ин дастури Толибон қабл аз барнома суҳбате доштем бо Умеди Марзбон, ҳамкорам аз Радиои Афғонистони Озод, ва нахуст аз ӯ пурсидам, Толибон сабаби чунин қарорро чӣ гуна шарҳ доданд. طالبان با نشر یک خبرنامه بالای استفاده از پول خارجی در بازارهای افغانستان ممنوعیت وضع کردند. بلال کریمی، معاون سخنگوی حکومت سرپرست طالبان، اعلامیه‌ای را در توییتر نشر کرد که در او گفته شده وضعیت اقتصادی و منافع ملی ایجاب میکنه که مردم از پول افغانی استفاده کنند. در اعلامیه هشدار داده شده که با متخلفین برخورد قانونی صورت میگیره، اما واضح نیست که به اساس کدام قانون، زیرا طالبان در کمتر از 3 ماهی که حاکم هستند هنوز مکانیزم برای تهیه و تصویب قوانین معرفی نکردند. طالبان در اعلامیه گفتند که استفاده از پول خارجی بر اقتصاد کشور اثرات منفی دارد، اما برخلاف آنچه اعلامیه میگه، با شماری از کارشناسانی که ما صحبت کردیم میگن که این اقدام در وضعیت فعلی تاثیرات منفی بالای اقتصاد مردم خواهد گذاشت و فقر را افزایش خواهد داد، به این دلیل که همین اکنون پول نقد در بازارهای افغانستان کم است. بانک ها تنها اجازه دارند در یک هفته به ارزش $400 پول افغانی به مردم بدن و بس. در این حال محدودیت بالای بانکنوت‌های خارجی مقدار پول نقد در بازارها را از این کمتر می‌سازد و توانایی خرید را به مراتب پایین میاره. سوال دیگر از همکارم این بود که استفاده از اسعار خارجی به مثل یورو و دلار در افغانستان تا چه حد گسترده است؟ یورو و دلار بیشتر در معاملات بزرگ مثل خرید خانه و ماشین و اینها قابل استفاده هست در افغانستان یا تبادل انتقال پولهای بزرگ، اما در بازارهای معمولی افغانستان، مخصوصا در ولایت‌های هممرز با کشورهای مثل پاکستان، ایران، استفاده از واحد پول پاکستان روپیه و یا هم تومان ایرانی بیشتر استفاده میشه. حتی در بازارها خرید و فروش معمولی مردم از دکانها هم با همین واحدهای پولی صورت میگیره. مثلا در ولایت های مثل کندهار، هلمند، ننگرهار بیشتر پول روپی پاکستانی رایج هست و همچنان در ولایت های مثل هرات و نیمروز بیشتر تومن ایرانی استفاده میشه که البته این اعلامیه هم بیشتر تاکیدش بالای همی داد و ستدها است. بیشتر در افغانستان معمول بوده که از دلار و یورو در خرید فروش های بزرگ استفاده میشه، نه در داد و ستدهای کوچک شهر و بازار. Ҳамкорам Умеди Марзбон аз Радиои Афғонистони Озод дар бораи дастури Толибон барои манъи истифода ё додугирифт бо пули хориҷӣ дар Афғонистон суҳбат мекард. Дар бархе минтақаҳои Тоҷикистон аз моҳи январ ба ин сӯ маоши кормандони Агентии беҳдошти замин ва обёрӣ то 50% кам карда шудааст. Маоши онҳое ки поккории наҳру рудхонаҳо ва обёрӣ вазифаашон аст. Қарори коҳиши музди кор сабаби ҳайрат ва норозигии онҳо, яъне кормандони ин идора дар Кӯлоб шудааст. Онҳо мегӯянд, баръакси амри раиси ҷумҳур барои боло бурдани маош, онҳо аз аввали сол маоши камтар мегиранд. Маҳмудҷон Раҳматзода гузориш медиҳад. Тасмими коҳиши маоши кормандони ин идора аз ҷониби Вазорати меҳнат, Вазорати молия гирифта шудааст. Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон низ ба он ризоят додааст. Кормандони ин идора, ки обёрии заминҳои кишоварзӣ, тоза кардани каналҳои обрасон, таъмири дастгоҳҳои обрасонӣ ва соҳил мустаҳкамкуниро бар дӯш доранд, аз кам шудани маошашон норизоӣ кардаанд. Онҳо то дастгоҳи иҷроияи президент мактуб навиштаанд. Оиди ба танзим даровардани музди меҳнати кормандон, мо норозигии худмонро гуфтем. Мактуб аз номи кормандо иттифоқ касаба ва чи ба дастгоҳи иҷроияи президент навиштем. Ҷавобое ки то ба имрӯз гардонанд, рӯзгар моро қаноатмандона нестанд. Бархе кормандони ҷавони ин идора пас аз кам шудани маош тарки кор кардаанд. Эҳтимоли аз кор рафтани мутахассисони бештар низ дар назар аст. Ман коргаре ки 42 солина ҳаёт шад кор кард, чӣ зор кор кардааст, 35 сол мутахассисае, хай баъзе чизоша намегӯм, чӣ маъмура бигирам бигӯм ки ҷура хай так маош намхекшид. Моҳи августи соли 2020 ҳукумати Тоҷикистон барои боло бурдан ва танзими маоши кормандони ниҳодҳои давлатӣ қарор тавсиб кард. Мақомот ин қарорро далел барои коҳиши маоши кормандони идораи обёрӣ унвон кардаанд. Дар ин қарор банде барои коҳиши маош нест. Вазорати меҳнат ва Вазорати молия низ дар нусхаи қарори худ сабаби коҳиши маоши кормандони ин бахшро зикр накардаанд. Маош дар ҳамин шароите ки бигем иси касалӣ рафтааст, иси баландшавии нархи наво рафтааст, набояд хел бошад. Чанд сомона? Ина фарз кардем 1200, 1300 магар сардори шӯъба бошад, имрӯз бояд 800 сом бошад. Маоши кормандони идораи беҳдошти замин ва обёрӣ на танҳо дар Кӯлоб, балки дар саросари Тоҷикистон кам шудааст. Ин дастур ҳатто эътирози раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро ба бор овардааст. Раиси вилояти Суғд дар як номаи худ ба сарвазир Қоҳир Расулзода гуфтааст, ки тибқи кодекси меҳнат ба зарари корманд тағйир додани музди меҳнат манъ аст. Ӯ гуфтааст, ки ин ҳолат боиси аз кор рафтани мутахассисон мегардад. Ин вазъ дар идораи беҳдошти замин ва обёрии минтақаи Кӯлоб мушоҳида мешавад. Кормандони ин идора мегӯянд, ки аз ҳама кори душворро онҳо анҷом медиҳанд, вале дар иваз маоши ночиз мегиранд. Масъулон мегӯянд, ин вазъ боис шудааст, ки сафи кормандонашон камтар шавад. Ба гуфтаи онҳо, ин авҳол ба вазъи кишоварзӣ дар соли оянда таъсир хоҳад кард. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб. Вакилони парлумони Тоҷикистон хостори тағйири ҳаҷми ҷарима барои пиёдагардоне шуданд, ки аз болои сабзаву гулгаштҳо мегузаранд. Мансур Усмонзода, вакили парлумон, ки рӯзи 3 ноябр тағйирот ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмуриро муаррифӣ мекард, гуфт, ҷаримаи чунин афрод бо ҳисоби имрӯз аз 30 то 60 сомонӣ дар назар гирифта шавад. Бинандаи азиз, Ахбори Озодӣ ба поён расид. Хабару гузоришҳои бештар дар вебсайти ozodi.org ва саҳифаи мо дар Фейсбук, Инстаграм ва Ютуб.